ҳамдёрон азиз салом алайкум. имрӯз 23 июли соли 2025 қарор дорем дар боғи ман ноҳияи варзоб деҳаи чорбоғ. ба шумо ман пешниҳод мекунам як намуд бодом. ин дарахти бодом модарӣ аст барои ман. модариаш чи аст ки аз ин баъд ман пайванд мегирам зиёд карда ба фурӯш мебурорам. соли 27 худо хоҳад, чунки оли мо дар замин имсол бодом пайвандӣ надорем. имсол агар тирамо партоем дар замин, соли дига пайванд мекунем. ана ҳамдёрони азиз, ман ба шумо як нишонтиам ҳа. ин бисёр мебандад. якум соли баста нашаст. Ман аз ҳаминҷо ду ташро гирам. ана аз ҳаминҷо. ана аллакай ин пешпазакам будааст. бинед ки аллакай кушода шудааст. ҳозир мебинем чӣ гуна бодом бошад. ана куташ кушода шуд. дидед? яъне ки қоғатӣ мегӯям, қоғазӣ мегӯям, қоғатӣ. ин ҳамҷо якшашро гирифтем. ана ина дидед? аллакай кафидагӣ. бо мегирем ду тигашро бо мекушоем. мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мана ин бисёр ба мазза. ин ҳамин нонпарел набошад. ана пешпазак будааст. ҳамин вақт аллакай пухта аст. мана ин донааш. анаку ҳамдёрони азиз, ман имрӯз мечашам ҳозир ва маззашро ба шумо мегӯям. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бачаҳо, инашам хӯрам ба гап занам. бисёр ба мазза. ширин роҳат мекунед. ҳамаш кафидагӣ. ҳамаш кафидагӣ. ҳозир мо мечинем ина хона мебарем. ҳамдёрони азиз, ман инро агар 5 бала 5 монем, якти дига болош мемонем. 6 шуд. дидед? баҳои ин бодом 6 аз рӯи 5 бала. ино мо ҳар як таш кафидагӣ. мана бинед, ҳар яки ин кафидаст. дидед? киста борин. аз ин бодом агар 1000 ниҳол дошта бошед 3 килогир гиред, 3 тонна. ин бодом камаш як лох фурӯшед, 50 сум мефурӯшед. ана ҳамдёрони азиз, агар кадоме аз ҳамин бодом кардани бошад, биёяд бинад. дар болааш боз мемонам. агар заказ кунад, дар мобайни 2 сол ман аз ин бодом ба вай бодом дарахт карда метиҳам. дар 2 сол пас тез карда наметиҳам. ина бинед, манам як агора меканам ҳамашро. ҳамаш кан пухта салака. ҳозир бодом аст дар боғи ман, напухта аст, оли дарак надорад. ино бинед. ана ҳамдёрони азиз, бодоми худаш мешукуфтагӣ. мана кадом ягон гуфтание дорад дар бораи боғдории ман? ягон сухани хуб гӯяд ва ана як қисмаш бо думағзам будааст. дидед? лоақал лайк монед. ҳамин рӯз ман навори тарбузро партофтам. бисёр мақул шудаст одамода лайк мондан ва обуначӣ зиёд шуд. барои чӣ? шумо агар лайк монед, шумо 300 та дӯст дошта бошед, дӯсти ҳамин маҷозии интернетӣ, 300 дӯсти шумо ҳамонро мебинад ки ҳамин маъқул шудааст ба шумо ва вайҳо ҳам ба ҳамон гурӯҳи ман пайваст мешаванд. яъне вайҳо ҳам аз кори ман баҳравар мешаванд. корҳои маро мебинану ёд мегиранд. ана ҳамин қадар лайки шумо маъно дорад ки дигар одамҳо ҳам ба ҳамин гурӯҳи мо обуна мешаванд. илтимос лайк монед. биёед якҷоя тарбуз хӯрем, якҷоя меваҳое ки дар боғи ман ҳаст. шакарин ангурҳо шудааст, оли ман нишон метиҳам. шакарин тарбузҳо шудааст, мана харбузаҳо оли нишон метиҳам мешавад. худо хоҳад мана бодомҳо мехӯрем. дар паноҳи худо бошед ҷураҷоно, рафиқо, бародаро.